Инҷо Душанбе. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Дар гуфтори пешин шунавандаҳои арҷманд шуниданд, ки қайсари Рум бо даъвати лашкаркаши эронӣ Гуроз лашкар ба марз овард ва азми барканор сохтани шоҳ Хусрав кард. Хусрав найранг пеш гирифт, яъне ба Гуроз нома навишт, ки аз корат шодам, ту аз он сӯ битоз, ман аз ин сӯ, то асир биафтад қайсари берӯ. Нафаре ки номаро мебурд, қасдан худро ба дасти одамони қайсар дод ва рози нома кушод. Қайсар дар хашм шуд, ки ӯ бо даъвати Гуроз зидди Хусрав азми разм мекунад, вале вай мехоҳад румиёнро ба дом афканад. Лашкари худро пас овард ва кас фиристода Гурозро маломатҳо кард. Хусрав, ки ҳаминро интизор буд, ба Гуроз нома кард, ки ба даргоҳ биёяд зуд, лашкарашро биёрад ва саркашонро ба ӯ супорад. Чун лашкар омад, Хусрав бо забони Зодфаррух бар он таъна зад, ки чаро бар рағми ӯ пайваст ба Рум ва хатар овард бар ин марзу бум. Ҳамзамон Зодфаррух, ки бо бародараш Рустам зидди Хусрав буд, аз худ афзуд, ки лашкариён аз шоҳ натарсанд, зеро ӯ қудрате надорад, ки онҳоро кунад дар чоҳу банд. Худ лашкари сипаҳбуд Тухорро зидди шоҳ бархезонд ва писари Хусрав Ширӯйро аз зиндон озод карда бар тахт нишонд. Имрӯз ба қироати достони подшоҳии Ширӯй, яъне Қубоди Парвиз мепардозем ва мувофиқи анъанаи дерин гуфторамонро бо қироати шеъре дар васфи Фирдавсӣ аз Муҳаммад Ғоиб, шоири тоҷик, меоғозем. Шоҳнома сарнавишти талху ҷонсӯзи аҷам, достони қаҳрамонӣ, қиссаи мардонагист, гиряҳои рӯзи шодӣ, хандаҳои рӯзи ғам, байтҳои ошноӣ, нолаи бегонагист. Балки тақвим аст тақвими ҳаёти рафтагон, пайки шодӣ оварад ҳар нома баҳри ғамзада. Бехато донем аз он рӯзи ҷашни меҳргон, бехато донем аз он ҷашни Наврӯзу сада. Балки бошад қиссаи яздонпарастони нахуст, як нишони неки шедаспаш намозу рӯза аст. Сарвари олам фақат донад дурусту нодуруст, ҳар ки нашносад Худоро қисматаш дарёза аст. Шоҳнома ҳаст ганҷи ранҷи аз 30 сола беш, роҳи ҷовидонаи шоир ки тай гаштӣ басӣ. Мурдаи беном будему ҷудо аз асли хеш, гар намекарду аҷамро зинда бо он порсӣ. Ва инак достони подшоҳии Қубоди Парвизро бишнавед. Гӯяндаҳо Сабоҳати Қосим, Назри Яздонӣ, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Гулрухсори Сафӣ, Абдурашид Хуҷамқулов ва банда. آغاز داستان. بر تخت نشستن شیرویه و اندرز کردن و فرستادن سران نزد پدر به پند و پوزش. چو شیرویه بنشست بر تخت شاد، به سر برنهاد آن کی تاج داد. برفتند گردان ایرانیان، بر او خواندند آفرینی کیان. چنین گفت هر یک به بانگی بلند، که ای پرهنر خسروی ارجمند. چنان هم که یزدان تو را داد تاج، نشستی به آرام بر تخت عاج. بماناد گیتی به فرزند تو، چنین هم به خویش و به پیوند تو. چنین داد پاسخ بدیشان قباد، که همواره پیروز باشید و شاد. نباشیم تا جاویدان بدکنیش، چو نیکو بود داد با خوشمنیش. جهان را بداریم با ایمنی، ببریم کردار آهرمنی. زیباییست آیین پیشین ما، که افزون کند فره دین ما. پیام فرستم به نزد پدر، بگویم بدو این سخن در بدر. زینا خوب کاری که او رانده است، به بد نام او در جهان مانده است. به یزدان کند پوزش او از گناه، گراینده گردد به آیین و راه. چو رام گردد به گفتار من، به آزار گردد دل آزار من. بپردازم آنگه به کاری جهان، بکوشم به داد و آشکار و نهان. به جای نکوکار نیکی کنم، دلی مرد درویش را نشکنم. دو تن بایدم راد و نیکو سخن، کجا یاد دارند کاری کهن. بدان انجمن گفت کاین کار کیست، ز ایران سران پاک و بیدار کیست؟ نمودند گردان سراسر به چشم، دو استاد را گر نگیرند خشم. بدانیست شیروی که ایرانیان، که را برگزیدند پاک از میان. چو اشتاد و خراد بر زین پیر، دو دانای گوینده و یادگیر. بدیشان چنین گفت کی بخردان، جهان دیده و کار کرده ردان. مدارید کاری جهان را برنج، که از رنج یابد سرافراز گنج. شما را بباید شدن نزد شاه، مگر کز شما شاه آید برا. بگویید پیشش چو باید سخن، چو از نو چی از داستانی کهن. دو داننده بی کام برخاستند، رخ از آب مژگان بیاراستند. چو خراد برزین و اشتاگشسپ، به فرمان نشستند هر دو بر اسپ. Бадешон чунин гуфт каз дил кунун бибояд гирифтан раҳи Тайсафун. Паёме бари назди Фаррух падар, сухан ёд гирӣ ҳама дар ба дар. Бигӯӣ ки моро набуд ин гуноҳ, на эрониёнро буд ин дастгоҳ. Ки подафраи эзидӣ ёфтӣ, чу аз некӯӣ рӯй бартофтӣ. Яке он ки нопок хуни падар, бирезад зи тан покзода писар. Набошад бар ин низ ҳамдостон, ки пеши касе гӯяд ин достон. Дигар ин ки гетӣ пур аз ганҷи туст, расида ба ҳар кишваре ранҷи туст. Се дигар ки чанде далеру савор, ки буданд дар Эрон ҳама номдор, набуданд шодон зи фарзанди хеш, зи буму бару пок пайванди хеш. Яке сӯи Чин шуд, яке сӯи Рум, пароканда гашта ба ҳар марзу бум. Дигар он ки Қайсар ба ҷои ту кард, зи ҳар гуна аз ту чу тимор хӯрд. Сипаҳ доду духтар туро дод низ, ҳамон ганҷу бо ганҷ бисёр чиз. Ҳаме хост дори масеҳо барум, бадон то шавад тоза он марзу бум. Ба ганҷи ту ин дори Исо чӣ суд, ки Қайсар ба хубӣ зи ту шод буд. Надодиву ин моя роят набуд, сӯи мардумӣ раҳнамоят набуд. Дигар оз бар ту чунон чира гашт, ки чашми хирад мар туро хира гашт. Зи бечорагон хоста бистадӣ, зи нафрин ба рӯи ту омад бадӣ. Дигар он ки фарзанд будат ду ҳашт, шабу рӯзи эшон ба зиндон гузашт. Бадин саркаше аз ту эмин нахуфт, зи бими ту бугзоштанди нуҳуфт. Зи яздон шинос он ки омад пеш, барандеш аз он зишт кирдори хеш. Бадон бад каз ин бад баҳона манам, суханро нахуст остона манам. Ба яздон ки аз ман набуд ин гуноҳ, наҷустам ки вайрон шавад гоҳи шоҳ. Кунун пӯзиши ин ҳама боз ҷӯй, бадин номдорони Эрон бигӯй. Зи бадҳо ки кардӣ ба яздон гирой, ки ӯй аст бар некӯвӣ раҳнамой. Магар мар туро ӯ бувад дастгир, бадон ранҷҳое ки будат гузир. Чу бишнид пайғоми ӯ ин ду мард, бирафтанд дилҳо пур аз доғу дард. Бадин гуна то кишвари Тайсафун, ҳама дида пур обу дил пур зи хун. Бадон шаҳр то хони Морӯспанд, ки буданд дар он шаҳриёри баланд. Нишаста ба дар бар галинӯш буд, ки гуфти замин зу пур аз ҷӯш буд. Ҳама лашкараш яксар ороста, кашида ҳама теғу пероста. Або ҷавшану худ баста миён, ҳама този аспон ба баргустувон. Ба чанг андарун гурзи пӯлод дошт, ҳама дил пур аз оташу бод дошт. Чу харроди бар зину аштогӯш асп, фуруд омаданд он ду доно зи асп. Галинӯш бар пой ҷаст ин замон, зи дидори эшон бишуд шодмон. Ба ҷое ки шоист биншондшон, ҳама меҳтари номвар хондшон. Сухангӯй Харроди Барзин нахуст, забонро ба оби далерӣ бишуст. Галинӯшро гуфт Фаррух Қубод, ба ором тоҷи кайӣ барниҳод. Ба Эрону Нерону Рум огаҳист, ки Шерӯй бар тахти шоҳаншаҳист. Ту ин ҷавшану худу гурзу камон, чӣ дорӣ, ҳаме кистат бадгумон? Галинӯш гуфт: эй ҷаҳондида мард, ба коми ту бодо ҳама кор кард. Ки тимор бурдӣ зи нозук танам, куҷо оҳанин буд пероҳанам. Бар ин меҳр бар офарин хонамат, сазое ки гавҳар барафшонамат. Набошад ба ҷуз хуб гуфтори ту, ки хуршед бод аз ҷаҳон ёри ту. Ба коре куҷо омадастӣ бигӯй, пас он гаҳ суханҳои ман бозҷӯй. Чунин дод посух ки Фаррух Қубод, ба Хусрав маро чанд пайғом дод. Агар боз хоҳӣ бигӯям ҳама, паёми ҷаҳондор шоҳи рама. Галинӯш гуфт: эй гаронмоя мард, кӣ донад суханҳо чунин ёд кард? Валекин маро шоҳи Эрон Қубод басе андарин панду андарз дод, ки ҳамдостонӣ макун рӯзу шаб, ки дар пеши Хусрав кушоянд лаб. Магар он ки гуфтори ӯ бишнавӣ, агар порсӣ гӯяд дар паҳлавӣ. Чунин гуфт Аштод ки шодком, ман андар ниҳонӣ надорам паём. Паёмест кон теғ бор оварад, сари саркашон дар канор оварад. То акнун зи Хусрав бадин бор хоҳ, бадон то бигӯям паёмаш зи шоҳ. Галинӯш бишнид, бар пой ҷаст, ҳама бандҳоро ба тан бар бубаст. Бари шоҳ буд даст карда ба каш, чунон чун бибояд парасторфаш. Баду гуфт: шоҳо анӯша бадӣ, мабодо дили ту нажанд аз бадӣ. Чу Аштоду Харроди Барзин зи шоҳ паём овариданд аз он боргоҳ. Бихандид Хусрав ба овоз гуфт, ки гуфтори ту бо хирад нест ҷуфт. Гар ӯ шаҳриёр аст пас ман киям, бадин танг зиндон зи баҳри чиям? Ки аз ман ҳаме бор бояд хост, агар каж гӯянд агар роҳи рост. Биомад Галинӯш назди гавон, бигуфт ин сухан гуфтани хусравон. Кунун даст карда ба каш баршавед, бигӯеду гуфтори ӯ бишнавед. Ду марди хиратманди покизагӯй ба дастори чинӣ бубастанд рӯй. Чу диданд бурданд пешаш намоз, бибуданд ҳар ду замоне дароз. Ҷаҳондор бар шодварди бузург, нишаста ҳама пайкараш мешу гург. Ҳамон зарру гавҳар бар он бофта, саросар як андар дигар тофта. Ниҳолиш дар зери дебои зард, паси пушти ӯ маснаде ложвард. Беҳии тановар гирифта ба даст, дижам хуфта бар ҷойгоҳи нишаст. Чу дид он ду марди гаронсояро, ба доноӣ андар сари мояро. Аз он хуфтагӣ хештан кард рост, ҷаҳонофаринро ниҳон ёр хост. Ба болин ниҳод он гиромӣ биҳӣ, бадон то бипурсад зи ҳар ду раҳӣ. Биҳӣ зон ду болиш ба нармӣ бигашт, беозор гардон зи сундус гузашт. Бадин гуна аз шодварди меҳӣ, ҳаме гашт то шуд ба рӯи замӣ. Бипӯйид Аштоду он баргирифт, бимолидш аз хоку бар сар гирифт. Ҷаҳондор аз Аштод баргошт рӯй, Бадон то надид аз биҳӣ рангу бӯй. Биҳиро ниҳоданд бар шодвард. Ҳаме буд бар пой пеш ин ду мард. Пурандеша шуд номдор аз биҳӣ. Надид андарӯ ҳеҷ фоли беҳӣ. Ҳамон гаҳ сӯи осмон кард рӯй. Чунин гуфт ке довари ростгӯй. Ки баргирад инро ки ту бифканӣ, ки пайвандад онро ки ту бишканӣ. Чу аз дудаи бахти равшан бигашт, ғам овард чун рӯзи шодӣ гузашт. Ба Аштод гуфт он чӣ дори паём, аз он беманиш кӯдаки зиштном. Ҳам аз рози муҷаб гунаҳкардагон, бадандешаву терадил бадгумон. Ҳама бадсиголанду бедонишанд, зи бедонишӣ вижа беромишанд. Бихоҳад шудам бахт аз ин дудмон, намонад бадин тухма кас шодмон. Сӯи носазоён шавад тоҷу тахт, табаҳ гардад ин хусравонӣ дарахт. Намонад бузургӣ ба фарзанди мо, на бар дудаву хешу пайванди мо. Ҳама дӯстон вижа душман шаванд, бар ин дуда бадгӯву бадтан шаванд. Ниҳон ошкоро бикард ин биҳӣ, ки бебар шавад тахти шоҳаншаҳӣ. Сухан ҳарчи бишниди акнун бигӯй, паёмаш маро камтар аз оби ҷӯй. Кушоданд гӯё забон ин ду мард, сухан ҳарчи фарзанди ӯ ёд кард. Ҷаҳондор бишнид гуфтори мард, баровард печон яке боди сард. Бадон номвар гуфт посух шунав, якояк бубар сӯи солори нав. Бигӯяш ки айби касонро маҷӯй, ҷуз он гаҳ ки бартобӣ аз айб рӯй. Сухан ҳарчи гуфтӣ нагуфтори туст, мамонад гӯёи ин тандуруст. Бигӯ он ки бадхоҳ чун бишнавад, зи гуфтори беҳуда шодон шавад. Бидонад ки чандон надорӣ хирад, ки мағзат ба дониш сухан парварад. Ба гуфтори бебар чу нерӯ кунӣ, равону хирадро пуроҳу кунӣ. Касе ку гунаҳгор хонад туро, ваз он пас ҷаҳондор хонад туро. Набояд ки ёбад бари ту нишаст, нагирад каму беш коре ба даст. Маяндеш аз ин пас бадин сон паём, ки душман шавад бар ту бар шодком. Ба яздон маро кор перостааст, ниҳода бадон гетиям хостааст. Бадин гуфтани айбҳои дурӯғ, ба пеши бузургон нагирӣ фурӯғ. Посух фиристодани Хусрави Парвиз Қубодро. Биёрам кунун посухи ин ҳама, бадон то бигӯе пеши рама. Пас аз марги ман ёдгорӣ бувад, сухан гуфтани рост ёрӣ бувад. Чу пайдо кунам бар ту анбӯҳи ранҷ, бидонӣ ки аз ранҷи мо хост ганҷ. Нахустин ки гуфтӣ зи Ҳурмуз сухан, аз он хашму он орзуи кӯҳан. Зи гуфтори бадгӯй бар мо падар, биёшуфту шуд кор зеру забар. Аз андешаи ӯ чу огаҳ шудем, аз Эрон шаби тира бераҳ шудем. Маро худ ҳаме хост куштан ба заҳр, надидам ҷуз аз рафтанам пой заҳр. Ҳаме роҳ ҷустему бугрехтем, ба доми балобар наёвехтем. Аз андешаи ӯ гуноҳам набуд, ҷуз аз ҷастан аз шоҳ роҳам набуд. Шунидам ки бар шоҳи ман бад расид, зи барда бирафтам чу гӯш он шунид. Гунаҳгор Баҳром буд, бо сипоҳ биёрост бар пеши мо размгоҳ. Аз ӯ низ бугрехтам рӯзи ҷанг, бадон то наёям ман ӯро ба чанг. Вазон пас дигарбора боз омадам, диловар ба ҷангаш фароз омадам. Чу ошуфта ахтар зи мо даргузашт, ҳама рафта давлат ба мо бозгашт. На пархоши Баҳром якбора буд, ҷаҳоне бар он ҷанг назора буд. Ба фармони яздони неки физой, ки ӯй аст бар неку бад раҳнамой, чу Ирону Нерон ба мо ром гашт, ҳама коми Баҳром ноком гашт. Чу аз ҷанги чӯбина пардохтам, нахустин ба кини падар тохтам. Чу биндую густаҳм холон буданд, ба ҳар кишваре беҳамолон буданд. Фидо карда ҷонро ҳаме пеши ман, ба дил меҳрубону ба тан хеши ман. Чу хуни падар буду дарди ҷигар, накардем сустӣ ба хуни падар. Буридем биндуйро дасту пой, ки ӯ кард бар шоҳ торик ҷой. Чу густаҳм шуд дар ҷаҳон нопадид, зи гетӣ яке гӯшае баргузид, ба фармони мо ногаҳон кушта шуд, сари бахти хунхорагон гашта шуд. Дигар он ки гуфтӣ ту аз кори хеш, аз он танг зиндану бозори хеш, бадон то зи фарзанди ман кори бад наёяд, казон бар сараш бад расад. Ба зиндон набуд бар шумо танг банд, ҳамон низ хориву бими газанд. Бадон рӯзатон хор нагзоштам, ҳама ганҷ пеши шумо доштам. Бар оини шоҳини пешин будем, на бекору бар дигар оин будем. Зи нахчиру аз базми ромишгарон, зи коре ки андар хури меҳтарон, шуморо ба чизе набуди ниёз, зи динору аз гавҳару юзу боз. Яке кох буд карда зиндонш ном, ҳаме зисти андару шодком. Ҳамон низ гуфтори ахтаршинос, ки моро ҳаме аз ту доди ҳарос, ҳаме аз пайи он будин тангбанд, ки то аз ту нояд ба мо баргазанд. Ки аз ту бад ояд бадин сон ки ҳаст, наяндохтам ахтаратро зи даст. Вазон пас ниҳодем муҳре барӯй, ба ширин супурдем аз ин гуфтугӯй. Чу шуд соли шоҳим бар 36, миёни чунон рӯзгорони хуш, ту додӣ ба бод ин сухан бегумон, агар чанд бигзашт бар мо замон. Туро нома омад зи ҳиндустон, будам ман бадон низ ҳамдостон. Зирои бар ин назди мо нома буд, гӯҳар буду ҳар гунае ҷома буд. Яке теғи ҳиндиву пили сапед, ҷуз ин ҳарчи будам ба гетӣ умед. Або теғу дебои зарбафт буд, зи ҳар гунае гавҳари нобисуд. Сӯи ту яке нома буд бар паринд, набишта чу ман дидам ин хатти ҳинд. Бихондам яке марди ҳиндӣ дабир, сухангӯву гӯяндаву ёдгир. چو آن نامه را مرد هندی بخواند، بر رخ آب دیده همی برفشاند. بدان نامه بر شد که شادان بزی، که با تاج زر خسروی را سزی. که چون ماه آذر بود روز دی، جهان را تو باشی جهاندار کی. شده پادشاهی پدر 38، ستاره بدین گونه خواهد گذشت. درخشان بود روزگاری بهی، تو تاجی بزرگی به سر برنهی. مرا آن سخن این زمان شد درست، ز دل مهربانی نشایست شست. من آگاه بودم که از بخت تو، زیگاه و درخشیدنی تخت تو. نباشد مرا بهره جز رنج و درد، شود روز روشن چنان لاژورد. ز بخشایش و دین و پیوند و مهر، نکردم دژم هیچ از آن نامه چهر. به شیرین سپردم چو برخواندم، ز هر گونه اندیشه ها راندم. بری اوست با اختری تو به هم، نداند کسی زان سخن بیش و کم. گر ایدون که خواهی که بینی بخواه، مگر خود کنی بیش و کم را نگاه. برانم که بینی پشیمان شوی، وزین دردها سوی درمان شوی. دگر آن که گفتی ز زندان و بند، که آمد ز ما بر کسی بر گزند. چنین بود تا بود کاری جهان، بزرگان و شاهان راد و مهان. اگر تو ندانی به موبد بگوی، کند زین سخن مر تو را تازه روی. هر آن کس که او دشمنی ایزد است، ورا در جهان زنده مانی بد است. به زندان ما ویژه دیوان بودند، که نیکان از ایشان غریوان بودند. چو ما را نبود پیشه خون ریختن، بدان کار تنگ اندر آویختن. بدان را به زندان همی داشتم، گزندی کسان خوار نگذاشتم. کنون من شنیدم که کردی رها، مر آن را که بود بدتر از اژدها. از این بد گنهگار ایزد شدی، به کردار و گفتارها بد شدی. چو مهتر شدی کار هشیار کن، ندانی تو داننده را یار کن. مبخشای بر هر کی رنجت از اوست، وگر چند امیدی گنجت از اوست. هر آن کس کز او در جهان جز گزند نبینی، مر او را چی بهتر ز بند؟ دگر آن که از خواسته گفته ای، خردمندی و رای بنهفته ای. ز کس ما نجستیم جز باژ و ساو، هر آن کس که او داشت با باژ تاو. بسی گفت هر کس که آن دشمنند، بدانند و از تخم آهرمنند. چو اندیشه ایزدی داشتیم، سخنها همه خوار بگذاشتیم. ز یزدان پذیرفتم این تاج و تخت، فراوان کشیدم از آن رنج سخت. جهان آفرین داوری دادراست، همه روزگار دیگرگونه خواست. نیم دژمنیش نیز در خواستی اوی، فزونی نجوییم در کاستی اوی. بجستیم خشنودی دادگر، ز بخشیش به کوشش ندیدم گذر. چو پرسد ز من کردگار جهان، بگویم بدو آشکار و نهان. بپرسد که او از تو داناتر است، به هر نیک و بد بر تواناتر است. همه پرگناهان که پیشی تواند، نه تیماردار و نه خویشی تواند. ز من هر چه گویند از آن پس همان، شوند این گروه بر تو بر بدگمان. همه بنده سیم و زرند و بس، کسی را نیابی تو فریاد رس. از ایشان تو را دل پرآلایش است، گناهی مرا جای پالایش است. نگنجد تو را این سخن در خرد، نه زین جان آن بدتنان برخورد. ولیکن من از بهر بدکامه را، که برخواند این پهلوی نامه را، بداند که گفتارهای دروغ، نباید که گیرد ز شاهان فروغ. همان در جهان یادگاری بود، خردمند را غمگساری بود. پس از ما هر آن کس که گفتار ما بخوانند دانند بازار ما. ز برتاس و از چین سپه راندیم، سپه بد به هر جای بنشاندیم. ببردیم بر دشمنان تاختن، نیارست کس گردن افراختن. چو دشمن ز گیتی پراکنده شد، همه گنج ما یکسر آگنده شد. همه بوم شد پیش ما کارگر، ز دریا کشیدند چندان گهر، که ملاح گشت از کشیدن ستوه. مرا بود هامون و دریا و کوه. چو گنج درمها پراکنده شد، ز دینار نو بدره آگنده شد. ز یاقوت و از گوهر شاهوار، همان جامه و آلت کارزار. چو دیهیم ما 26 ساله گشت، ز هر گوهر گنجها ماله گشت. به هر بدره در بود 10,000، پراکنده دینار بود شاهوار. پراکنده افکنده پیداوسی، همه چرم پیداوسی پارسی. بدان سال چون باج جستم شمار، چو 100 بار دینار بود 100,000. درم را یک میخ نو ساختیم، سوی شادی و فرخی تاختیم. چی از باج و از ساو هندوستان، چی از کشور روم و جادوستان، چی از هدیه و باج هر کشور، ز هر نامدار و هر مهتره. چی از رسم و آیین نوروز و مهر، ز اسپان و از بنده خوبچه. چی از جوشن و خود و کوپال و تیغ، ز ما این نبودی کسی را دریغ. چی از مشک و کافور و حز و سمور، سیاه و سپید و ز کیمال بور. هر آن کس که ما را بودی زیر دست، چنین بارها بر هیونان ببست. همه تاختندی به درگاه ما، نپیچیدی کس گردن از راه ما. ز هر در فراوان کشیدیم رنج، بدان تا بیاگند از این گونه گنج. فراوان ز نامش سخن راندیم، سرانجام با داورش خواندیم. دیگر گنج خضرا و گنج عروس، کجا داشتیم از پی روزی بوس. چنین 26 ساله تا 38، بجز بارزو چرخ بر ما نگشت. همه مهتران زان تناسان بودند، بداندیش یکسر هراسان بودند. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.